ало шодоб соҳилҳо ба қадри обҳои ҷорӣ мебояд расид имрӯз, ки рӯзе хушк хоҳад шуд. ало зебоии маҳфилҳо ба қадри ҳар чароғи давра мебояд расид имрӯз, ки рӯзе аз шамоли ҳодиса хомӯш хоҳад шуд. ало раҳҷӯи манзилҳо ба қадри раҳкушои аввалин бояд расид имрӯз, ки фардои шумо ҳам як замони душ хоҳад шуд. шумо имрӯз агар аз толеи бахту насиби хештан мастед, дар оғӯши беҳишти дилбарони гулбадан мастед, зиятри гисвону кокулони пуршикан мастед, замони завқатон аз кори дунё пир хоҳад шуд. замоне навбати базми муҳаббат дир хоҳад шуд. ало беазму беғамҳо, ки фарқи сурату сират намедонед, ба қадри носҳои ёр мебояд расид имрӯз, ба қадри лаҳзаи дидор мебояд расид имрӯз, ба қадри соқи симину, ба қадри чеҳраи бичин, ба қадри ёри гулрухсор мебояд расид имрӯз. баҳори ҷилвааш пажмурдаву бенур хоҳад шуд. баҳори ҷилвааш пажмурдаву бенур хоҳад шуд. ба пои он ниҳоле ки нишаста бо нигори хуш даме аз ошиқӣ доред нақди рӯзгори хуш, намедонед рӯзи шохҳои он шуморо чӯби боми гур хоҳад шуд. ба базми пеши чашмони шумо гар ёр мерақсад, ба худ чун мавҷ мепечад, зи сар то пой меларзад, агар қадраш намедонед, ҳамчун зуҳраи раққоса рӯзе то фалакҳо дур хоҳад шуд. ало ай соҳибони вақт, вақти хиш дарёбед. шумо ҳоло ҷавону комрону шодмону зиндаед. охир чу рӯзе бар мазори сард мехобед, аҷал баҳри шумо фурсат нахоҳад дод, ки ҳар нодидаро бинед, гули ночидаро чинед ва якдам дар ғами гумкардаҳои тан гиред, ва якдам он чиро нагирифта будед аз ҷаҳон гиред. шумо эй соҳибони вақт, иштобед.